ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Сафсан Ғайурзода. Дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат қарзи шаҳрвандӣ, сафи ихтиёриён зиёд мегардад. пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши эҳтимолӣ аз қабили сӯхтор дар иншооти таъиноти гуногун амалан нишон дода шуд. дар шаҳри душанбе даври шаҳрии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид. чемпионати тоҷикистон байни футболбозони то 14 сола 10 даста байни ҳам рақобат карданд. ба муносибати аз нав интихоб гардидан ба маснади олии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи президенти ҷумҳурии Сербия ҷаноби олӣ Александр Вучич ва президенти ҷумҳурии социалистии Ветнам ҷаноби олӣ Нгуен Фу Чонг барқияҳои табрикӣ ворид гардиданд. дар номаи табрикотии президенти Сербия аз ҷумла омадааст: ҷаноби олӣ, аз номи шаҳрвандони ҷумҳурии Сербия ва шахсан аз номи худам шуморо ба муносибати аз нав ба маснади президенти ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданатон бо беҳтарин таманниёти баҳри рифоҳи кишваратон ва ҳамаи шаҳрвандони он идома додани ин вазифаи сермасъул самимона табрик менамоям. мутмаинам ки саҳми шахсии шумо дар муносиботи дӯстона ва ҳамкории байни Сербияву Тоҷикистон ба беҳтар намудани робитаҳоямон дар тамоми соҳаҳои барои ҷонибҳо судовар мусоидат хоҳад кард. президенти ҷумҳурии социалистии Ветнам дар барқияи табрикотии худ чунин менигорад: ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, аз номи ҳукумат ва мардуми Ветнам инчунин шахсан аз номи худам мехоҳам ба шумо самимонатарин ва гармтарин таманниётро ба муносибати аз нав ба маснади президенти ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданатон иброз намоям. ветнам ҳамеша бо таваҷҷӯҳ ва хушнудӣ ба дастовардҳои Тоҷикистон дар ҷодаи рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва таъмини суботи зиндагии мардум менигарад. бовар дорам ки Тоҷикистон зери роҳбарии шумо минбаъд низ ба муваффақиятҳои зиёде ноил мегардад ва дӯстию анъанавии ҳамкории байни Ветнаму Тоҷикистон дар ҳамаи ҷанбаҳо беш аз пеш рушд хоҳанд ёфт. ин фурсатро ғанимат шумурда ба шумо ҷаноби олӣ таманниёти сиҳатмандии бардавом ва комёбиҳо дар татбиқи нақшаҳои наҷибатон орзумандам. воридшавии номаҳои табрикотӣ ба унвони пешвои миллат идома дорад. барномаи ахборро идома медиҳем. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳкими шохаҳои асосии ҳокимият ва низоми давлатдорӣ нақши асосӣ дорад. ин ҳуҷҷати олии ҳуқуқӣ санади бунёдиву созандае гардидааст ки имрӯз дар асоси он ҳар як шаҳрванди мамлакат ҳуқуқҳои қонунии худро мешиносад ва аз онҳо баҳравар мегардад. шарҳи ҳамкорони мо дар ин хусус. қабул намудани нахустин конститутсияи давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ки 6 ноябри соли 1994 тариқи райпурсии умумихалқӣ сурат гирифт, рӯйдоди дорои аҳамияти бузурги таърихиву сиёсӣ мебошад. конститутсия пеш аз ҳама ҳуҷҷати сарнавиштсоз ва тақдирсози халқи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва аввалин конститутсия мебошад ки дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо забони тоҷикӣ таълиф шудааст ва конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамчун ҳуҷҷати сарнавиштсоз ва ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ ба ҳисоб меравад, як қатори хусусиятҳоеро дар худ касб карданд ки аз он ҷумла мувофиқи моддаи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократик, ҳуқуқбуниёд дунёвӣ ва ягона мебошад ва бо ин тартиб аллакай ҷомеаи ҷаҳонии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати мустақил, ҳамчун давлати соҳибихтиёр мешиносад ва медонад. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷати олии сиёсиву ҳуқуқӣ аст ки манфиатҳои миллату давлати Тоҷикистонро инъикос намуда барои бунёди давлати мустақил заминаи устуворро ба вуҷуд овардааст. нақши конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди таҳкими ҳокимияти давлатӣ ва давлатдорӣ калидӣ арзёбӣ мегардад. баҳс санади олии ҳуқуқии мазкур тавонист ки дар як муддати кӯтоҳ тамоми асосҳои сохтори конститутсионии давлатро дар худ таҷассум кунад, ки зеро ки яке аз мавзӯъҳои асосии конститутсияи кишвар ин дар худ таҷассум кардани асосҳои сохтори конститутсионии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, ки дар он пеш аз ҳама шакли идоракунии давлат, рамзҳои давлатӣ, гуногуншаклии моликият, таҷзияи ҳокимияти давлатӣ аз қабили қонунгузор, иҷроия ва судӣ, инчунин
нигоҳдошти моҳияти демократии соҳибихтиёрии давлатро дар худ таҷассум мекунад, ки яке аз дастовардҳои муҳими Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ дониста шуда, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд меҳвари асосии сиёсати давлат эътироф гардидаанд. дар боби 2 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд бахш шудааст, ки аксарияти ин моддаҳо пеш аз ҳама ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд пешбинӣ мегардад, зеро ки маҳз дар моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқи фитри инсониро дахлнопазир ва арзиши олӣ донистааст, ки ин нишондиҳанда аз арзиши доштани худи инсон дар ҷомеаи демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. аҳамияти таърихии Конститутсия он аст, ки ин ҳуҷҷати олии ҳуқуқӣ барои таъмини сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ замина гузошт ва кафолати устувори ҳаёти сиёсии ҷомеаи Тоҷикистон гардид. Зульфия Раҳимзода, Баҳодури Истам, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат соласол шумораи ҷавонони то синни даватӣ ба таври ихтиёрӣ зиёд мегардад, ки ин аз ҳисси баланди ватандӯстии онҳо дарак медиҳад. ин сол низ дар маъракаи давати навазкарон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷавонони ба синни 18 расида бо эҳсоси масъулияти баланди ватандорӣ, иҷрои рисолат ва қарзи шаҳрвандӣ хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро ихтиёр карданд. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар. шурӯъ аз 1 октябри соли равон маъракаи даъвати ҷавонони синни ба 18 расида барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат оғоз гардид, ки дар рӯзи аввал 10 нафар ҷавонон бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ба комиссариатҳои ҳарбӣ ихтиёрӣ ҳозир шуданд. имсол кулли даъватшавандагон бо майлу иродаи хеш ва ҳисси баланди меҳанпарастӣ барои адои қарзи шаҳрвандӣ ва ҳимояи марзу буми кишвар бо азму иродаи ҷавонмардона ва садоқат ба ватан омодагии комил доштанд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳимтарин мактаби ҳаёт буда. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон сабақи шуҷоату мардонагиро мегиранд. афзоиши беш аз ҳарвақтаи ихтиёриён барои хизмат ба ватан далели ифтихормандӣ аз ватандориву ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ аст. маҳз шуҷоату мардонагии чунин ҷавонмардони ватандӯст аст, ки иқтидори мудофиавии мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ таҳким ёфта, ҳифзи дастоварду музаффариятҳои истиқлол ва суботу амнияти кишвар таъмин мегардад. ҷавонони ватандӯст ва ғайру диловар баҳри ҳимояи марзу буми кишвар дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуданро шарафи бузург медонанд, ки ин амали ҷавонон нишонаи олии ватандӯстӣ ва садоқат ба ватану миллат мебошад. мехоҳам содиқона сарбаландона то охири нафас барои тоҷикистонамон хизмат кунам. хизмат кардан барои ҳар як кас шараф аст. ҳузури даҳҳо ҷавонони ватандӯст барои адои қарзи шаҳрвандӣ ва хизмат ба ватан дар шаҳр ноҳияҳои мамлакат аз дарки баланди масъулияти ватандории насли ҷавони кишвар дарак медиҳад. барои баландбардоштани ҳисси ватандӯстии насли навразу ҷавон ва дар рӯҳияи ифтихор аз ватандориву эҳтиром ба арзишҳои миллӣ тарбия намудани онҳо низ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. маҳз эҳсоси баланди ватандӯстии ҷавонон ва майлу иродаи онҳо барои хизмат ба ватан аст, ки артиши миллӣ дар тӯли мавҷудияташ ба як нерӯи пуриқтидору тавоно табдил ёфта, афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат марзу буми кишварро ҳифз менамоянд. аз хурдӣ орзу мекардам, ки ба хизмати ҳарбӣ равам ва ватани худро муҳофизат кунам ва мо ҷавонмардон бояд ватани худро муҳофизат кунем ва аз берун омада ватани моро муҳофизат намекунам. мо ҷавонон бояд ҳисси ватандӯстӣ дошта бошем ва ватан модари худро муҳофизат кунем. бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ имрӯз насли ҷавон дар қувваҳои мусаллаҳ хизмати модар ватан намуда қарзи фарзандии хешро бо сарбаландӣ адо мекунанд. идомаи ахбор. то имрӯз дар ноҳияи ҷайҳун беш аз 14 000 тонна пахта истеҳсол шуда, дурнамои пешбинишуда 90% иҷро гардидааст. рӯзҳои наздик ҳаҷми ин зироати техникӣ дар ноҳия 16 000 тоннаро ташкил хоҳад дод. аз рафти ҷамъоварии пахта дар ноҳияи ҷайҳун ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ин мавсим ҳосили пахта дар қиёс бо солҳои гузашта тафовут дорад. деҳқонони ноҳияи ҷайҳун омили чунин ҳосили фаровонро дар интихоби тухмиҳои аълосифат, шудгори босифати замин, риояи технологияи парвариши маҳсулот, махсусан додани обу ғизои зарурӣ ва изофатан баландбардоштани ҳавасмандии саҳмдорон арзёбӣ мекунанд. кишоварзони ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун нахустинҳо шуда дурнамои пешбинишударо таъмин намуданд. طبق دورنامه پیشبینی شده در حدود جماعت دهات استقلال در میدان 500 گکتار کشتی پخته نمودند که از این جمع‌آوری حاصل 1000
130 тонна ҳосили ҷамъоварӣ карда шуд ки ин 101% нақшаи солонаро иҷро гардидааст. Дар ҳудуди ҷамъияти ҳисоб 850 адад хоҷагиҳои хурду калон фаъолият мекунанд ки аз ин шумораи хоҷагиҳои деҳқонӣ 268 ададашон кишти пахта гузаронидаанд ки аз ҳар 1 гектар кишти пахта 23 сентнерӣ ҷамъоварӣ ҳосили пахта намудаанд. дурнамои истеҳсоли пахта дар ноҳияи ҷайҳун 16 000 тонна пешбинӣ шудааст. имконот барои оростани хирмани бошукӯҳи маҳсулоти рақобатнок фарох аст. таҷрибаи солҳои гузашта собит намуд ки танҳо дар сурати муносибати дилсӯзона ба замин ва риояи меъёрҳои бахши аграрӣ дар мамлакат имкон ёфтанд ки ба фатҳи қуллаи мурод наздик шаванд. дар деҳоти ваҳдати миллӣ низ акнун илова ба дурнамои мақомоти маҳаллӣ пахта мегундоранд. кишти пахта дар ҷамоати ваҳдати миллӣ 482 гектар нақша доштем. То имрӯз 1085 тонна ки нақшаи моро 100% ташкил медиҳад иҷро кардем. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон фурсати муносиби рӯзҳои офтобиро ғанимат медонанд. дар баъзе ноҳияҳои вилояти Хатлон бо ин мақсад ҳавасмандии саҳмдоронро бештар намуданд. масалан дар ноҳияи Дӯстӣ ҳар килограмм пахтаро то 1 сомонӣ муайян карданд ки ин омил сафи чинакчиёнро дар саҳро аз қабл бештар гардонидааст. бо мақсади сайқал додани маҳорати касбии кормандони сохторҳои марбутаи шаҳрӣ дар самти пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши эҳтимолӣ аз қабили сӯхтор дар иншоати таъиноти гуногун нақшачӯрабиниҳо мушаххас таҳия гардиданд. дар доираи ин нақшачӯрабиниҳо раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе пайваста дар бинову иншооти маъмурӣ ва хизматрасониву манзилии пойтахт машқҳои тактикии оташнишониро доир менамояд. чунин як чӯрабиниро кормандони раёсат ин навбат дар бинои баландошёнаи кӯчаи Шариф ҷон ҳусейнзода даҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе доир карданд. гузориш дар ин хусус. ҳозир шудан ба ҷои ҳодиса дар кӯтоҳтарин муҳлат ва аксуламали зуд нишон додан нисбат ба он. ин амал хоси оташнишонҳост. оташнишонҳоро одатан вазифаи мушкилу пурхатар ҳамроҳ аст ва барои сарбаландона иҷро намудани рисолаташон онҳоро тамринҳои пайваставу такмили маҳорат мебояд. ин бошад аз ҷумлаи тамринҳои навбатиашон аст. тамрини навбатии муштараки худро инавбат кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе дар бинои баландошонаи мутааллиқ ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил дар суроғаи кӯчаи Шарифҷон Ҳусейнзода 10 каср яги ноҳияи Шоҳмансур доир карданд. дар ҷараёни чорабинӣ ҳамзамон дастаҳои наҷотдиҳандаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе ва албатта ёрии таъҷилӣ ширкат доштанд. дар ҷараёни машқҳо дар назди гурӯҳҳои оташнишониву наҷотбахшии раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе ва кормандони муассисаҳои ёрии таъҷилии тиббӣ вазифаҳои мухталиф аз қабили ҷудо намудани хатҳои нерӯи барқ, хомӯш намудани оташ, наҷот додани шаҳрвандону фаровардани онҳо ба замин дар шароити душвортарин ва расонидани ёрии аввалияи тиббӣ ба онҳо гузошта шуда буд ки бо муваффақият иҷро гардиданд. дар ҷараёни ин тамринҳо техникаи соҳавӣ аз ҷумла автомашинаи нордбондори 60 метра ки тибқи иттилои масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе дар кишварҳои Осиёи Миёна беназир аст, истифода гардид. истифода аз ин техникаи соҳавӣ имкон медиҳад ки оташ дар ошёнаҳои баландтарин ҳам хомӯш карда шуда, зарардидагон тавассути лифт ва ё лӯлаи латтагин беосеб ба замин интиқол ёбанд. дар идомаи ин машқҳои тактикӣ оташнишонии кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулода амалиёти наҷотдиҳиро дар шароити таваққуфгоҳҳои зеризаминии биноҳои баландошиёна тамрин карданд. мутобиқи қонунгузорӣ дар соҳаи сохтмону меъморӣ насби системаи мушоҳидавӣ ва огоҳкуниву пешгирӣ аз ҳодисаи сӯхтор дар биноҳои баландошиёна аз шартҳои асосӣ маҳсуб меёбад. ҳамаи ин қабл аз ба истифодадиҳии иншоот аз тарафи комиссияи давлатӣ қабул ҳам ҷиддӣ санҷида мешавад. дар рафти ин машқҳо масъулин системаи огоҳсозанда ва зидди сӯхтории бинои истиқоматии Шарифҷон Ҳусейнзода 10 каср яги ноҳияи Шоҳмансурро аз санҷиш гузаронида ба он баҳои баланд доданд. طبق طلبنامه
وزارت کارهای داخلی و آیین‌نامه محاربه‌ای که داریم از روی مشق‌ها و درس‌های تاکتیکی و تشریحی می‌گذرانیم. امروز طبق نقشه ریاست ما سهم گرفتیم که همین در شهر دوشنبه بلندشونا بسیار صف آراخته است. ایام حساب ما باید که یک درسی سرجمانه با دیگر مقامات باید می‌گذراندیم. امروز های شخصی فعالانه اشتراک کردند. طوری به مشاهده رسید سیستم مشاهده‌ای و بی‌خطری در بینای بلندشانه استقامتی کوچه شریفجان حسینزاده 10-1 مطابق طلبات مقرر شده میباشد. رهبریت جمعیت دارای مسئولیت محدود سرمنزل هم با نمایندگان ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر دوشنبه اطلاع داد که علاوه بر نصب سیستم موثرترین بی‌خطری در بینای استقامتی همزمان در درآمدگاهی توقفگاه و صحن بینا نفران مسئول وابسته کرده شدند. یکی از طلبات دیگر در سمت پیشگیری از حادثه‌های سوختار این موجودیت دسته‌های نجات‌دهی از حساب استقامت کنندگان بینا ارزیابی می‌شود. فعالیت این گروه‌ها رسانیدن یاری اولین در حالت‌های سر زدن سوختار تا رسیدن نجات‌دهندگان می‌باشد. در این بینای استقامتی هم از حساب ساکنان گروه نجات‌دهنده تأسیس داده شده است که مسئولین ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی شهر دوشنبه با آنها کارهای فرماندهی دایر نمودند. در رسمی جنبستی این مشق‌ها از فعالیت اشتراکچیان نتیجه گیری کرده شده آنها با توفه‌ها قدردانی گردیدند. لازم به تاکید است که این قبیل مشق‌های تاکتیکی آتش‌نشانی با جلب کارمندان ساختارهای مسئول شهری پیوسته در بنا و انشاءات شهر دوشنبه دایر کرده می‌شود و با اشتراک در آنها نجات‌دهندگان ملکه کسبی خود را تکمیل داده از اصول‌های نوی فعالیت در شرایط سوختار و دیگر حادثه‌های ناخوش آگاه می‌شوند. موضوع دیگر در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج انرژتیکی ناحیه جلال‌الدین بلخی از روی 8 اختصاص متخصصان ساحه انرژتیکا آماده کرده می‌شوند. در این مؤسسه برای به مشکل سپری نمودن فصل زمستون کارهای آمادگی ادامه دارد. گزارش همکارانمان. مؤسسه دولتی تعلیمی کالج انرژتیکی ناحیه جلال‌الدین بلخی در تربیه و آماده نمودن متخصصان ساحه انرژتیک کشور سهم ارزنده داشته از روی 8 اختصاص نیروگاه‌های برقی، تأمینات کارخانه‌های صنعتی با برق، اقتصادیات و تشکیل استحصالات در کارخانه‌های انرژتیکی، تشکیل حمل و نقل و اداره کنی نقلیات اتومبیلی، استفاده بری تجهیزات نیروگاه‌ها و نیروگاه‌های خرد برقی، وصل و استفاده بری تجهیزات برقی و وصل و استفاده بری تجهیزات برقی در کارخانه و بیناهای استقامتی متخصصان را آماده می‌نماید. مسئولین مؤسسه برای تامین معتدل روند درس‌ها در دوره تیرما و زمستان آمادگی همه‌جانبه دیده عمل‌های مربوطه را به مانند شیشه‌بندی نمودن تیره‌های صنفخانه‌ها و خوابگاه دانشجویان، خریداری نمودن پیچ‌های برقی کم مصرف برای خوابگاه دانشجویان، تعمیر بطاری‌های گرم‌دهی در صنفخانه‌های تعلیمی و آزمایشگاه‌ها را به انجام رسانیده‌اند. مخصوصاً در حجره‌های تعلیمی اسباب‌های برق تامین کرده شده است. گنراتورها آماده هستند. این همچون ذخیروی برای در فصل زمستان در حالت خاموش شدن برق ما از آنها استفاده می‌بریم. تعمیر و ترمیم خوابگاه دانشجویان از آشونه 4 سر کرده تا آشونه 2 رفته شده است. الکی آشونه 3 4 و 3 به استفاده داده شده است. غیر از این ما در آشخانه‌ای که در حدود کالج جایگیر است و برای شاگردان و آموزگاران خدمت میکند با تمامی اسباب گرم‌دهی به فصل زمستان آماده هستند. در این مؤسسه وابسته به طلبات بازار مهنت برای دانش اندوزی دانشجویان شرایط‌های لازمه از قبیل صنفخانه‌های مجهز با عیانیت‌های درسی، آزمایشگاه‌ها برای گذرانیدن مشغولیت‌های عملی، کتابخانه، تالار ورزشی، آشخانه و برای دانشجویان احتیاج داشته خوابگاه مهیا کرده شده است. موافق اطلاع مسئولین در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج انرژتیکی ناحیه جلال‌الدین بلخی برابر شهر و نواحی ولایت ختلان همزمان جوانان از ناحیه‌های تابع مرکز، ولایت‌های بدخشان و سوخت به تعلیم و کسب آموزی فرا گرفته شده نفران احتیاجمند با خوابگاه تامین کرده شده اند. تورالی صاحب نظر پرویز سفر از ناحیه جلال‌الدین بلخی برای برنامه اخبار. در شهر دوشنبه دور شهری آزمون فروغ صبحدانای کتاب است آغاز گردیده تا 23 اکتبر ادامه می‌یابد. در دور شهری آزمون مذکور غالبان دوره ناحیوی از 4 ناحیه پایتخت اسماعیل سامانی، سینو، فردوسی و شاه منصور در 5 بخش اشتراک می‌کنند. در روز اول داوطلبان از ناحیه فردوسی استعداد خود را معرفی کردند. گزارش در این خصوص.
ҳадаф баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худшиносию худогоҳӣ, такмили захираи луғавӣ ва тақвияти ҷаҳони маънавӣ. Ин ҳам тавассути озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. озмуни мазкур миёни тарбиятгирандагону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабиву миёнаи умумӣ ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун гузаронида мешавад. даври ноҳиявии озмун бо рақобати солими иштирокчиён ҷамъбаст гардида, барои иштирок дар даври шаҳрии он 170 нафар довталаб роҳхат гирифт. дар рӯзи аввали даври шаҳрии озмун 32 нафар довталаб аз ноҳияи фирдавсии пойтахт байни худ рақобат намуда, ба ҳайати ҳакамон истеъдоди худро муаррифӣ намуданд. даври дуюм дар ноҳияи фирдавсӣ баргузор гашт ва иштирокчиён 121 нафар буданд. дар ин ҷо хонандаҳои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишгоҳҳо ҳастанд, магистрантон, аспирантон ва шахсони калонсолу синсоли гуногун ҳастанд, хонашин ҳастанд, занони соҳибкор ҳастанд, ки дар даври шаҳрӣ роҳхат ёфтанд. даври шаҳрии озмуни мазкур аз 20 то 23 октябри соли 2020 дар толори муассисаи давлатии маркази кӯдакону наврасони шаҳри душанбе бо иштироки ҳайати васеи ҳакамон иборат аз мутахассисону коршиносони варзидаи бахши назму наср, шоирону нависандагон ва аҳли қаламу адаб гузаронида мешавад. банда дар даври якум ва дуюми он ки дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе баргузор гардид, ширкати фаъолона намуда ва хушбахтона мавқеи аввалро ишғол намуда, ба даври сеюми озмун ки имрӯз дар шаҳри душанбе баргузор гардида истодааст, роҳхат пайдо намудам ва имрӯз мекушам аз рӯи номинатсияи худ адабиёти муосир тибқи низомнома ки ғазал зиёда аз 100 ва дигар рубоиву шеър асарҳои бисёр ҳам баландғояи устод Айниву Ҷалол Икромиро дар бар мегирад, мутолиа кардам ва мекушам дар даври сеюм ширкати фаъолона намуда мавқеи аввалро ишғол кунам ва ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳхат пайдо кунам. дар ҳақиқат китоб бузургтарин даъвои дарди маънавии инсон аст. ғолибон бо мукофотпулӣ ва диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе сарфароз гардонида шуда, соҳиби роҳхат ба даври ниҳоӣ, яъне даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст мегарданд. идомаи ахбор. дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон байни футболбозони то 14 сола 10 даста, 3 даста аз шаҳри Душанбе, 3 даста аз вилояти Хатлон, 2 даста аз вилояти Суғд, 1 дастаи аз шаҳри Ваҳдат ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон иштирок намуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳи Обид. ҳарчанд ки мавсими футбол дар мамлакат анҷом ёбад, вале наврасон ба тозагӣ ба мусобиқа оғоз карданд. дар майдони иловагии варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе чемпионати саросарии кишвар оид ба футбол байни наврасон доир шуд. имсол дар чемпионати Тоҷикистон байни бозигарони то 13 сола барои ба даст овардани медалҳои мусобиқа 10 даста ворди рақобат шуданд. дар гурӯҳи А Эршсем Душанбе, Суғду аз вилояти Суғд Ҳулбук Восе, Эсешор Фирдавсии шаҳри Душанбе, Бешкен Носири Хусрав, дар гурӯҳи Б Суғд 1 аз вилояти Суғд Хатлон шаҳри Бохтар, Эршсем рақаби 2 шаҳри Душанбе, Регартазаи шаҳри Турсунзода ва Поиски шаҳри Душанбе бо ҳам бозӣ мекунанд. мувофиқи тақвим дар мусобиқа дастаҳо ба 2 гурӯҳ ҷудо шуданд. баъди вохӯриҳои гурӯҳӣ дастаҳое ки зинои якуму динро ишғол мекунанд дар нимфинал вомехӯранд ва баъди ин вохӯриҳо иштирокчиён ба бозиҳои финалӣ роҳхат мегиранд. ҳамин тавр ин вохӯриҳо чунин натиҷа доданд: Ҳулбук Эсешор Фирдавсӣ 1-0, Суғду Бишкин 2-0, дар гурӯҳи Б Эршсем Душанбе Регартадас 1-0, Хатлон Поис 3-1. бинандаҳои азизи гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.